салом дӯсти азиз, имрӯза суханҳои ман шояд ки барои ту он қадар писанд наоянд, лекин ту бояд ин суханҳоро шунавӣ. Дар дунё ду гурӯҳи одамон ҳастанд. аввалин гурӯҳ шахсоне ҳастанд ки доим дар зиндагӣ муваффақанд ва ба дарошгаи сурх мераванд. дуюмин гурӯҳи одамон шахсоне ҳастанд ки ин одамонро қарсак мезананд. ба фикри шумо кадоме аз ин одамон зиёд ҳастанд? шахсоне ки ба дарошгаи сурх мераванд ё ин ки шахсоне ки қарсак мезананд? албатта гурӯҳи дуюма. медонед шахсоне ки ба дарошгаи сурх мераванд ин кадом шахсон ҳастанд? шахсоне ки дар ин зиндагӣ ки будани худро аввалин дараҷа ба худ исбот карданд, тарс, танбалӣ, нобовариро аз худ дур карда танҳо ба сӯи мақсадҳои бузурги хеш ҳаракат карданд. оё як бор шумо ба худ савол додаед ки аз ҷумлаи кадоме аз ин гурӯҳи одамон ҳастед? шояд аз гурӯҳи дуюмаш бошед. агар шумо ҳоло дар гурӯҳи дуюм бошед, ҳеҷ гап не. лекин пас аз шунидани ин суханҳо, пас аз дидани ин наво, ту боз давом диҳӣ ба гурӯҳи дуюми одамон дохил шуданро, ин аллакай аз интихоби ту вобаста аст. оё ту мехоҳӣ ки то охири умрат шахсияте бошӣ ки қарсак занӣ? ё ин ки мехостӣ шахсияте бошӣ ки ба ту қарсак занад? дар бозии футбол 22 нафар дар як майдони калон бозӣ менамоянд, аммо миллионҳо нафар онҳоро тамошо карда қарсак мезананд. диде 22 нафарро миллионҳо нафар. шахсияте бош ки аз ҷумлаи одамони гурӯҳи аввал бошӣ. аммо медонед бисёр одамон барои чӣ дар зиндагӣ қарор қабул намекунанд ки пешравӣ кунанд, зиндагиашонро иваз кунанд? барои он ки онҳо фикр мекунанд ки онҳо вечна зиндагӣ мекунанд, онҳо фикр мекунанд ки онҳо дигар намемиранд. аммо ин хел нест ку. эй шахсияте ки ин наворо тамошо карда истодаӣ, ту ҳар як сонияи умратро як маротиба истифода бурда метавонӣ. дирӯзро дигар баргардонда наметавонӣ. фардое шояд ки дар зиндагии ту набошад. ана ҳамин сония, ана ҳамин дақиқаро қадр карда, хез ва ҳаракат карда аз паи дигаркунии зиндагии хеш шав. ману ту доим зиндагӣ намекунем. ман барои шумо як пешниҳоде мехоҳам кунам ки доим дар зиндагӣ бо шумо бошад. азизони дил, чӣ коре ки дар зиндагӣ мекунед намекунед, кадом коре ки анҷом медиҳед намедиҳед, чӣ коре бошад, аз субҳи содиқ то шом ин корҳоро тавре анҷом диҳед ки гӯё ин охирин амали шумо дар зиндагиятон аст. гӯё ки пас аз ана ҳамин амал шумо ҷонатонро мегиранд. ба фикри шумо кадом амалҳоро шумо иҷро менамоед? амалҳое ки барои шумо лозим нестанд? то соати 11 саҳар хоб кардан, рӯз то бегоҳ дар назди телевизор шишта кино тамошо кардан, ё ин ки он истеъдоди бузурге ки худованд шуморо додааст, онро такмил дода, болои шахсияти худ кор карда меҳнат мекунед, то ин ки дар зиндагиятон дигаргуние шавад. аз он таланте, аз он истеъдоде ки худованд барои шумо додааст, фардо аз шумо пурсон мешавад. ҳар як сонияи зиндагии шумо фардо ҷавоб мегардонад ки дар ин дунё барои чӣ онро шумо гузарондед.
хуб фикр кунед. саломат бошед.